саломи хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам. Видеои имрӯзаи ман аз видеои пешинам ба куллан фарқ мекунад. Дар видеои имрӯза ман гап мезанам дар бораи ини Рамазон Холиқови калабоки худозадаи беақли тупой. Хоб, аввал барои шумо мефаҳмонам ки чӣ гап шудагаи. Ширкати Замзам умрара ҳаматон медонен, мешиносен, чанд боро дар шумо тавсия додагим. охири моҳ рӯзи 31 числа сафар дора ай Москва ва аз Ташкент. Кадом нафарое ки мехоҳем ба хонаи Аллоҳ ҳаҷи умра сафар кунен, дар ини рақамҳои телефон занг мезанен, ҳамроҳшон суҳбат мекунен. Телеграм ҳамин каладам як куржок монд ва дар ҳамонҷа биё ҳамин куржок ҳамон умлучи пухтон гӯш кунед чӣ мегӯяд. Субҳаналлоҳ, бовар кун. Чӣ иҷоза шудагие ку бовар кун. Не духтари соз монда, я духтари бокирам намонда. Ман ҳамин куржока гӯш кардам, сарам дар чиво вайрон шуд ки ва дар Тоҷикистон хешу тавор авлод хоҳар апа ҳама хешу таворои ман иҷ значида ҳамаи ҳамин вес духтари тоҷика дар назар дора гуфта дар комментарияш як голос мондум. Оли ҳамин голос ҳам мемонам гӯш кунед чӣ гуфтагим шуман. Рамазон Холиқов ту девонаи чие каладами ҳайвон ту чӣ гуфтаси дар ин куржокат? мегӯ ягон духтари бокира намонда, ти чӣ кира дар назар дорӣ? ҳайвон дар Тоҷикистон ҳар як духтарои ба аҳлу фаҳму аяллоҳ бохабаранд ки касофат айтира миллион бор хуб мефаҳманд исломава айтира хуб номусшона ҳифз мекунанд. ту беақли чӣ? ту ягон фолбини ай киҷо медонӣ вес духтари тоҷик бокираги шаид даст дода? тупой ту ба и гапат вес миллати тоҷика пас задастӣ гуспанди кар. ту аввал як чирафам чӣ гуфтаси дар видео ту хита насиҳатгар мегири рӯ тасиё куним ту баъд насиҳатгари чӣ ту я каладами бесаводи оқи падари ту. ҳидоятгар Аллоҳи нозанин хид чаю духтар касе бидай набидай ту да як видеои гуфти ӯ гапо роӣ кардиян шахсияти ҳамо одам да гап зан ту вес миллата да иҷа гунаҳгор наку духтари тоҷик ва баъд аз ҳамин голоси ман ҳамин каладам як куржок карда як видеои дига карда ям хели телеграм дав ответ дода дар комментарии ман гӯш кунед чӣ мегӯяд ҳайвон. Исмоилҷон, чӣ мисол хеле дағдаға дорӣ дар ин каме? И худат значит худат ҳамин хеле ки мисол худа воспринимат кади гапои мара сразу кашиди гирифти худа и якмуш ва дуимуш чӣ қадар одам дига ҳеҷ нагуфтак. Ман медонам ман яхилоро гуфтаистам. Ман ҳамаро дар назар надорам. Рӯ тасиё наку сарат кал база ба бакал меган деюнаи чӣ тахта дарондиси дар тезари комментариёи ман. Ман нафаҳмидам ту курам бидӣ. Ин мӯи сарай ман кал нестам. ту Исмоили кал бизан ба бакал гуфта кира дар назар дорӣ? ту дар киҷо сари кала дидагӣ? ҳай мумкин ягон вақт дида бошӣ ягон сари кала ба бакалот мумкин зада бошӣ шав. лекин вай ман нестам. тухмат накун. ту беақли чӣ ту? ин мӯи сара? мӯи сар парик нест. ман туда ягон вақт ягон сари калам нишон додагӣ нестам. ту мегӣ ки рӯӣ мекади видео то медонам ту хеле апишна бисёр гап мезани гап мегӯи ҳар ҷуда ҳар кадр блогерҳода мара меган ягон чӣ намегуфтам видеота рӯӣ мекади даёт нест сообщество ки ягон чӣ намекадам казиё намефуридӣ ба ҳамин хотир худа дакаш накаш чизора фаҳмидӣ мо яхило шуда назар дорем. ман ҳамун видеои одамои гумшудае ки буд одамои гумшудагӣ ё ягон видеои хайриявӣ боша агар ҳамонро падилитса мекунам ва дар ҳамонҷо менависам мисол история падилитса дастгирӣ кунен ҳамин видеоро лайк кунен ба дигаро роӣ кунен. ба хотири чӣ? ба хотире ки ҳамон одами гумшудагӣ пайдо шавад. ба ҳамин хотир мумкин роӣ кардаги бошам дар ти ягон видео ки падилитса ки сообществомон. та ҳаром идами рӯз мехезӣ минат мекунӣ меги ай аввал ту ман да маҳқул набудӣ. охи ман ту да маҳқул ҳастам нестам иҷа причом ман зангир нестам ё ту арӯс нестӣ ки ман да ту маҳқул набошаму ту хези иҷа гав зани ки ту ай аввал ман да маҳқул набудӣ. ту арӯсӣ ки маҳқул набудӣ мегӣ? ту касофат чӣ дар дорӣ? миллати тоҷика барои чӣ қадар паст мезанӣ дар видео?
تو میگویی که دانی کورژوک دیگه که نام من گرفته گازدگی میگی که من بعضی هاش در نظر داشتم. من میدونم من یخیلو رو گفته استم من همه رو در نظر ندارم رو تصیونه که سرت کال بزا با کال میگن که دیونه چی؟ لیکن در یکم کورژوک گوش که چی گفتگی تو در یگان جاش بعضی ها گفتگی نیستی تو گفتگی که در تاجیکستان دختری باکیره نمونده значит خواهری تو اپای تو جیانوی تو خش توار و اولادای تو باکیرگی شانای دست دادگی همش که تو هوایی را دیده خیال میکنی که همه رنگ خش توار ریخته. الحمدلله تاجیکستان ما در امروز هستن دخترها هستن آیله هایی که ناموس خودشون حفظ میکنن هستن دخترایی که از اسلام خوب با خبرن هستن دخترایی که تی کثافت بیناموس ناموس خودشون زور نگاه میکنن تی بیناموسی خود فهمیدی سوال در تماشابینا همین رمضان چی ملت خودش من فکر میکنم یه آدم تاجیک نیست برای که اگر آخی نماش بید خودش تاجیک باشه این قدر تاجیک پسنه شما اهمیت دادگین در لوبای ویدیوش ملت تاجیک پس میذاره آدم. آخه تو وقتی که در زیر نقاب اسلام خطا حفظ میکنی و خطا ملا میگیری و خطا دعوتگر و نصیحتگر میگیری اول اخلاق خطا درست کن اول اسلام خوب آموز برای خطا آموز فهمیدی؟ تو همو عالمی بی عمل و زنبوری بی اصل میگن که تو همو آدمی یک کلادم پیش از اونه که یک ویدیو میکنی خوش رو فکر که با او ویدیو تا در اینترنت پرتو چی باکی او ویدیوی ترا او کورژوکی ترا ویس مردمی اینترنت میبینن دیگه ملت ها میبینن فهمیدی؟ نگاه که در همو ویدیو تو در همو کورژوکت پس زدن شان و شرف ملت تاجیک و پس زدن شان و شرف برادر و خواهرای مسلمان خودمون نباشه. یا آدم پیش از اونه که ریکلام میکنی خوش رو انیخ کن کیای چیای راست میگه دروغ میگه همش انیخ کن تا حرامخرو را دستگیری میکنی یا اویا کسی حرامخری مشنی که نیم زیادی مردمی تاجیک فریب کرده تو ریکلامش میکردی سپانسری کانالی ما گفته میگرفتی در مردم توصیهش میدادی من در همه او چیزا هست مراجعت مردم آدمای جبر دیده که کی مقصد ای همه آدم بلید خریدگی و فریب خوردگی و ای کانال تو نمروش گرفتگی همش هسته یا که اونو حرامخری حلیم فریب ریکلام کردی در مردم توصیه دادی حجی عمره گفت میبرم خودت 100% میدونی کی را گفته سامان نسب زیادی پولی مردم فریب کرد در جای خودش زدگی توی روز پولای مردم گردوندگی نیست این یگام نفر حج هم بردگی نیست تو این چیز خوش رو میدونی این دیگه و دیگه حرامخورایی که هستن تو ریکلامشون میکنی و پیلوس همه این چیزا با هستای همیخ معلوماتایی که تو قطعه کانکورس کنه همکاری داری و یا در چارن خیب میتی یا پول میگیری و یا را ریکلام میکنی در اینترنت می برای نمیخی حرامخور پرامخور میگی و یا را رنگ تیا بیناموس شدگیان تو در پول میتیان شتا بی توی نمیخیلی گپای بیزه پیشانگوی و کانالاشون خیزه اودیتوریشون خیزه این چیز دکزت داره من دکزت یه چیزا میبرم در اینترنت میپرتون و پیلوس تو یا فتنگری تو در اینترنت یا فتنهی یا دجالی تو میدونی تو ملا نیستی تو نصیحتگر نیستی تو یا آقی پدری تو ویس مردمی تاجیک ملت تاجیک بلوگرای تاجیک این شبه اینش جنگ انداختگی خود در دور تماشا کرده ششتگی فهمیدی؟ یک کثافت حرام من چی را در نظر دارم میدونی خوش رو میدونی و با در همین کورژوکت میگی که چند بلوگر ده تو اینوی من گاز ده من در بلوگر ها اینوی تو گاز دگی نیست من روی روشا در پرمای فیرام گفتگیم که گناهگار اساسی رمضان خالق فای من در پرمای فیر بابا جان 88 قطیم ششتگی بود همون جا هم گفتگیم که رمضان خالق گناهگار اساسی و در همین فتنه که بین اسم شریف و بین لنگری رفته سه و بین تی رفته سه گناهگار رمضان حقارتای امو فیردوس یهودی ابله خدازاده را گرفت در اینترنت پرتوف همه گپ چپ در سر لنگری و من
ай хича қафа каши тоза хича мардум ҳеч кай чиза ин намебина ва ти ранги ин чанд бори дига чанд касо чанд блогерора поставид караги ва ти ям мунофиқ ҳам ҳасти медони барои чӣ ту нону намаки одама мехӯри дар нону намаки одам бо туф мекунӣ ту коля тоҷик қати бародар гуфта рафти қати коля тоҷику бобоҷон 88 кала ба кала истоде сурат гирифте видео карда я ҷоя бо бурумади чанд қапасиш коля тоҷика ҳаромхӯр гуфти пас зади бо чанд қапаси дигаш бурумади бобоҷон 88 дар интернет пас зади ҳаромхӯр гуфти ҳами қагапҳои пасту баландаш гуфти бо то хурди бо гуфтиу гапо ки как бута ҳечи гап нест муроҷиат дар мардуми тоҷик тамошобиное ки мана тамошо кардем ман медонам ин видеои ман баъзе шумо да маъқул нест ҳозир дар комментария менависонем ки исмоил ин чизо туда намезеба да ин чизо гап назан да ин бора гап назан ту кори хита кун мисоли чизо да ман медонам ки ҳозир бисёри бародаро ҳамин чиза дар комментария менависанд ва бисёрш мумкин бо ҳамун тарафдорои ҳамин шайтони худозада бо мана ҳақоратам кунанд вале бародарои азиз вақте ман фаҳмидам ки ҳамин одам дар ҳамун курҷокш мега ки духтари дар тоҷикистон духтари бокира намонда мана бовар кунед вуҷудум сӯхта гирифт фаҳмедем агар камтарак номус дошта бошен бародарое ки дар тоҷикистон хоҳару апа дорен мисол шахсои наздик дорен ин гап шумо да сахт мерасад дардтон мекунад ки як касофати оқипадари ҳаром мебурояд тамоми духтарои тоҷика мега ки бокирагишон ай даст додагианд чия ин худаш ман якумш и конфликтам ман намехостум ҳамин ҳаром қад сар ба сар шавам барое ки ман медонам ин як даҳани ҳаром дора ин як оқи падари туҳматчии ғайбатгари як шайтонай ман медонам ина 100% ман ҳамаи ҳамин чизоро медонистум не ки кур буда ина намедонистум ин бод курам будай оказывается кур буда ин одами сараш пири муҳра мега кал шумо хто фаҳмед чӣ гуфта мега кал биза бабакал тра ягон вақт бабакала дар сари кал ягон ка задагӣ чӣ омӯхтаӣ дардам кард бародаро аламам кард ҳамин гап ҳамин голоса мондумша ман хостум ин одами ҳаромзода и курҷокша удалид кина не ки ми удалид накард фаҳмиде рамазон ждат кина ки ҳаромхӯри ҳалим чанд нафара фрев кардагиай пули чанд нафара гирифтагиай ва ту чанд бор вай реклама кардагӣ ман ҳамаи чизоро мебурорум дар интернет дар мардум нишон метаҳем як авиакасаи ҳаромхӯре ки мардуми тоҷика фрев кардагиай ту рекламаш кардагӣ дар чанд видеот ки дар мардум пешниҳод кардагӣ авиакасаи 100% одами боварӣ гуфта вале дар асл ва як ҳаромхӯр будагӣ одамай ту пул гирифтагӣ авай пули реклама гирифтагӣ рекламаш кардагӣ ва мардум фреб хӯрдагиан маълумотҳои ҳамаи ваёрам ҳаст ваёрам дар интернет мепартом фаҳмид д сеюмаш ту қати конкурскуно чихе шартнома кардагӣ ки ваёда чорни хайб метим ин хебо дажи голосот ҳастай ки ту гуфтагӣ ки ман мебурам ҳарчи мегум то нахай хафа нашавена ман ҳамихи гапҳои чӣ мегум ҳақорат мекунам ҳарчи мегум сураттона мемунам баъд авҷа мардум да интерес намеша мардум медуранд шуморо тамошо мекунанд ини гапҳоро гуфтагӣ ҳамаи чизо дар ман ҳаст ман ин чизоро дар интернет мепартом се фаҳмидӣ ва чорумаш ту хоини медоням ина ту ҳаромзода чӣ хел ӯ ҳаромое ки дар дига давлатҳоам дастгирӣ мекунишона комментариҳои ваёра лайк мемуниву падилица мекуниву гапҳои ваёра розӣ мешӣ дар гапҳои ваё класс мемунӣ маълумотҳои чизорам ҳаст фаҳмидӣ ман ин чизорам дар интернет мебурорум нишон метаҳем барои чӣ ман ҳамин корҳоро мекунам барое ки тӯи ҳаром айдрини интернет ё бирои даф шавӣ ё ки ҳамин корҳои ҳаром табас кунӣ фаҳмидӣ барои инимиқа ман мехоҳам миллати тоҷики худма ҳифз кунам ай рекламаҳои дурӯғи ту ки дар фреби рекламаҳои дурӯғи ту нағалтано пули худшона набуроранд дар дига одам натиҳанд ман мехоҳам мардуми тоҷика огоҳ кунам ай ҳаромхӯр бадани ту ва ман мехоҳам дар мардуми тоҷик чеҳраи асосии тӯи шайтона нишон диҳам
ту ай пуштибони ай ислом мекунӣ, ниқоби мулогиро дар руд кашидагӣ ине ки ту муло нести, як касофати ҳароми ҳаромтарин блогери дар интернет. ждат ки 4-5 та видео дар бори ту мебро. ман якумш ҳаромхӯроро видео мекунам ки ту реклама карагӣ, дуюмш гуфтум ку ба охирон ту чӣ хел дастгирӣ кардагӣ, комментариҳои ва ёро лайк мондагӣ, чӣ хел ва ёро дилтаӣ карагӣ ва ёро мебурам дар интернет нишон метиҳем. ту ҳаром, ту қатъи одамаш бозӣ карӣ. ана ба сари калёву бар ба кал тазан давай. ман кал нестам, пеши ман набиёба. ягон калаё қатиш ба кал бозӣ кардан гир. бародаро, бахшиши зиёд, агар ягон гапам сахтон расидагӣ бошад дар видео.